шахсоне ки зуд асабонӣ мешаванд, шабҳо хоби ором надоранд, устухонҳояшон дард мекунад. Ин нӯшокӣ барои шумо аст. Салом дӯстони азизам. Бале ин қурут аст. Дар Эрону Афғонистон қурутро кашк мегӯянд ва ман шабона қурутҳоро дар оби ҷӯшида тар кардам ва то саҳар бубинед аллакай мулоим шуданд. Бо анамин оби худаш ки шабона тар кардаам дохили махлутсоз мекунам ва то пурра об шудани қурут онҳоро махлут мекунем. хуб метавонад тақрибан 3-4 дақиқа вақт бигирад, вобаста аз қурут аст ва чӣ фоидаҳо дорад. Аввалан ки қурут саршор аз протеин аст, дорои калсиум, фосфор, гурӯҳи витаминҳои Б, витамини К ва витамини Д дорад ки ҳама ин оварда ба мустаҳкам шудани устухонҳои шумо мерасонад, бахусусан ба кӯдаконе ки рахит доранд, дандон мебароранд бо қинӣ. Ин нӯшокӣ барои ҳама фоидаовар аст ва асабҳоро ором мекунад. Ним соат пеш аз хоб нӯшидани ин нӯшокӣ боиси хоби ором, коҳиши стресс, асабҳоро ором мекунад. дар нӯшидани он баъди хӯрокҳо боиси ҳазм шудани ғизо мешавад ва боиси хароб шудани шумо мешавад. Иммунитетро баланд мебардорад. вале дӯстон, пеш аз истифода ҳатман бо табиби худ машварат кунед. хуб дӯстони азиз, бахши маслиҳатҳои муфид аз кулчақаам буд. саломат бошед.